салом алейкум духтарако сазе нағзен саломати хуба ина бо шумода ма итальянка нишон додам и дафаш сангдорош бисёриё пурсиданд ки апа фақат бе сангша видео кардесен сангдор мехоҳем гирем марамад ина сангдорош омад 230 сомонай донада оптумда бо арзон мешава нигоҳ кунен чӣ хел фасонай охи аҷоибот ина барои ягон ҷо рафтан варианти беҳтарин 230 сомон мана гилаш ишаишда фасонай ишаишда фасонай материалашда гап нест духтаро касе бесангша мегира инами ҳамае ки нишон додаистам бесангшам аста бесангаш 150 сумай хулас ина сангошон оригиналошай ина тоза санги хамелеон ира бинен чӣ хел мустаҳками хушрӯбай мана нархшон 230 сомон иша бинен бо чӣ хели фасон ибори новинкаи платяда аҷоибот мебиёяд духтарако марамад кадомиш ки дар корайтона скриншот карда равон кунен мо доставка мекунем илтимос хоҳаракои азиз сурат напурсен нуқтаи савдоро напурсен ино фақат доставка катиян гила бинен хушруги шавхи духтаро чӣ хел фасонай кустада бо аҷоибот мебиёя мана 200 ҳамаи ҳамино 230 сомон сангдорои оригинал марамад кадомш дар кор мешава скриншот карда партоен инаи гилша бинен бо чӣ хел фасонай ҳамаи гилош хушрӯяй духтарако ина касе ки сангдор мехост инаи гилам нишонтон дода будам дина бесангша ҳозир сангдорош омадагиай мана ишам хамелеон ҳамаш сангдорои хушрӯ оригиналу ва исавша бинен аҷоибота гили комбахтӣ мана марамад ишам ҳастаи сангдор бадани гила пурсида будем бесангш тамом шудагӣ буд ина сангдорда омадая нусхаш бесанг омадагия 150 сомон ина кадомша выбор мекунен духтарако бесангшам ҳастай сангдоршам аст хушругии материалора бинен охи мана качествашон ку бомбаяй духтарако качествашон беҳад фасонай иҷинҷ намешава утюг намекунен ина фақат кирта мекунен мепӯшен мегарден духтарако мана бинен фасонишона ҳамаш хушрӯбай ҳамаш хулас кадомиш ки маъқултон мешава ҳамин скриншот карда равон кунен доставка аз мо доставка 20 сомонай доставши ки мо занакай духтаро ҳамаша буфаҳмонамтона то ин ки баъзур баъд фикр карда интихоб кунен мана иҷа давози гиле ки бисёриё пурсида буданд сангдорша анаи гилай и гила буд навуш омадая и новинка будай ма хиёл кардам у зардай ина дидем духтаро анаи гилам новинка хулас духтаракои азиз кадомиша интихоб мекунен скриншот карда партоен мо шумода равон кунем бо ҳамин навори имрӯза ҷамъ бас мешава иша бинен и гилша бинен бо чӣ хел хушрӯбай ина игила бинен майдагилак бисёриё мепурсанд ина майдагилша бинен духтаро чӣ хел фасон мана киртадам аҷоиботай баъзур тамошо кунен ина интихоб кунен мо шумода равон кунем беҳад сабукай духтаро ина пӯшчонам хеле оригиналош мана аҷоибот духтагишам ҳастай аз духтагишам нишон метиҳам биненда духтагиш бо чӣ хел хушрӯбай духтарако нигоҳ кунен ина игилам ҳастай бинен чӣ хел хушрӯ мебиёяд киртада салқиная сабука ки хушрӯбай нархи ҳами и сангдорш фақат мондагай 230 сомонай сангдорш духтаро ҳозир сангдоршам нишон метиҳем бинен ина сангдорша бинен духтаро чӣ хел хушрӯбай аҷоибот марҳамат 230 сомонай мана сабуки мулоими хушрӯ гилша бинен бо чӣ хел гили фасонай хулас духтарако кадомиш маъқул мешава скриншот карда равон кунен мо шумода доставка кунем боқӣ саломат бошен хайр